пахтакорӣ як аз самтҳои асосии соҳаи кишоварзии ҷумҳурӣ ба ҳисоб рафта бо назардошти риояи талаботи қоидаҳои пешнамудаи олимон метавон ҳосили баланди ин зироатро ба даст овард. Кишоварзони ноҳияи ҷайҳун на танҳо дар самти сабзавоткорӣ балки пахтакорӣ низ таҷрибаи бою ғанӣ доранд. Бинобар иттилои масъулини раёсати кишоварзии ноҳия имсол дар майдони 7400 гектар кишти пунбадона гузаронидаанд. хоҷагиҳои пахтакори ҳудуди ноҳия бо мақсади гирифтани ҳосили баланди пахта бештар аз навъҳои тухмӣ ба иқлими мутобиқ аз қабили флеш, майя ва нави чини истифода бурда дар вақти обмонӣ, ғизодиҳӣ ва сарчинкунӣ бо тавсияи олимону мутахассисон аз омилҳои агротехникӣ самаранок истифода бурда айни ҳол нашуднамои пахта ва ҳосилбандии он бар алом мушоҳида гардида ҷамъоварии дастанҷи марди деҳқон дар ҳамаи ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти ноҳия муташаккилона идома дорад. мувофиқи дурнамо бояд имсол 18797 тонна пахтаро ҷамъоварӣ намуда ба истеҳсолот пешкаш намоед. аллакай имрӯз дар ноҳияи ҷайҳун дар тамоми хоҷагиҳои ҷамъоварии деҳқонӣ фермерӣ ҷамъоварии ҳосили пахта бо маром идома дорад ки аллакай мувофиқи ҳосилнокие ки ҳисоби биологӣ то 25-26 сентнер боварӣ ҳаст ки ҳосилнокӣ ҷамъоварӣ шуда ба корхонаҳои коркарди пахта супорида мешаванд. барои хоҷагидорони ҷамъияти деҳоти Истиқлол низ бо мусоид омадани об ва ҳаво соли бобарор омад. мавриди зикр аст ки саҳмдорони хоҷагидорон ба ҷамъоварии ҳосили боранҷ парвардаи хеш машғул буда ин сол интизории онро доранд ки ҳосилнокиро аз майдони ҳар як гектар ба ҳисоби миёна ба 22-25 сентнерӣ расонанд. яке аз омилҳои асосии баландбардоштани истеҳсоли пахта ин пеш аз ҳама истифодаи тухмиҳои серҳосилӣ ба иқлим мутобиқ мебошад. дар ноҳияи ҷайҳун ҷамъияти деҳоти якадеҳ аслан ба соҳаи пахтакорӣ машғул буда ин сол дар майдони 400 гектар кишти пунбадона гузаронида мувофиқи дурнамо бояд 950 тонна ашёи хоми пахта истеҳсол намоянд. дар ҳудуди ҷамъияти мазкур 177 адад хоҷагиҳои пахтакор фаъолият дошта айни ҳол ба ҷамъоварии ҳосили дар саро бурда оғоз намуданд. бо мақсади баланд бардоштани истеҳсоли пахта хоҷагидорон бо тавсияи олимону мутахассисони соҳа аз навъҳои тухмии майя, флора, флеш ва дӯстӣ истифода бурда нашурнамои пахта ва ҳосилбандии он бар алом мушоҳида мегардад. бинобар иттилои масъулини ҷамъияти деҳоти якадеҳ ҳар рӯзе чинакчиён зиёда аз 10 тонна дури гаронбаҳо ҷамъоварӣ намуда вориди корхонаҳои коркарди пахта намуда истодаанд. то ба имрӯз хоҷагиҳои пахтакори ҷамъияти мазкур зиёда аз 200 тонна пахта ҷамъоварӣ намуданд. имсол хоҷагидорони ҷамъияти деҳоти Истиқлол дар майдони 302 гектар кишти пунбадона гузарондан мувофиқи дурнамо бояд имсол 650 тонна пахта истеҳсол намоянд ва ҳосили биологие ки дар заминҳои пахта гузарондем бояд аз ҳар як гектар 23-25 сентнер ҳосили пахта ба даст биёрем. бо мақсади саривақт қабул ва кор карда намудани пахтаи ҷамъовардаи хоҷагиҳои пахтакори ноҳияи ҷайҳун ҷамъияти саҳомӣ пӯшидаи корхонаи пахтатозакунии дӯстӣ омодагии ҳамаҷониба гирифта имрӯз корвони пурбори пахтаи ҷамъовардаи хоҷагидоронро қабул намуданд. мавриди зикр аст ки корхона яке аз калонтарин корхонаҳои коркарди пахта маҳсуб ёфта аслан бо хоҷагиҳои пахтакори ноҳияи ҷайҳун шартномаи ҳамкорӣ доранд. иттилоъ дода шуд ки корхонаи мазкур аслан ба қабул ва коркарди ашёи хоми пахта машғул буда иқтидори корхона дар мавсим то 20 000 тонна ашёи хомро дар бар мегирад. хоҷагиҳои пахтакори ҳудуди ноҳия то ба имрӯз зиёда аз 150 тонна ашёи хоми пахта вориди корхона намуданд. барои саривақт ҷамъоварӣ намудани ҳосили ба дастовардаи деҳқонон корхонаи коркарди пахтаи дӯстӣ ба ҳар 1 килограмм пахтаи ворид намудаи хоҷагидорон ба маблағи 6 сомонӣ ба тариқи нақдӣ пардохт карда истодаанд. корхонаи коркарди пахтаи дӯстӣ дар назди ҷамъияти саҳомӣ пӯшидаи ширкати холдингии исмоил сомонӣ фаъолият дошта масъулини корхона кӯшиш бар он доранд ки пахтаи истеҳсолнамудаи хоҷагиҳои пахтакори ноҳияро сари вақт қабул ва коркар намоянд. барои сари вақт коркар намудани ашёи хоми пахта пурра таҷҳизотҳои корхона аз таъмири ҷорӣ бароварда шуда дар хати тайёр омода мебошанд. дар мавсим корхона дар 3 баст фаъолият карда имкон дорад ки дар як шабонарӯз аз 60 то 70 тонна ашёи хоми пахтаро коркар карда аз 25 то 30 тонна нахи пахтаи алосифат истеҳсол намояд. дар ҷавомаде ки бо иштироки раисони ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот роҳбарони хоҷагиҳои пахтакор доир гардид роҳбарияти ноҳияи ҷайҳун зимни баромади хеш таъкид бар он доштанд ки имсол мувофиқи дурнамо бояд зиёда аз 18 000 тонна пахта истеҳсол намуда ҳосилнокиро аз майдони ҳар як гектар ба 23-25 сентнерӣ расонанд. аз ин рӯ хоҷагидоронро муаззаф сохтанд ки бо мусоид омадани об ва ҳаво аз тамоми шароиту имкониятҳо истифода
бурда ҳосили дар саробдору саревақ ва беталаб ҷамъоварӣ намуда қиёс ба соли гузашта истеҳсоли онро зиёд намоянд. дар охир ба роҳбарони хоҷагиҳо, механизаторон ва деҳқонони пешқадам ки дар кишт ва парвариши пахта саҳми арзандаи худро гузоштанд бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. хоҷагидорони ноҳияи ҷайҳун азм бар он доранд ки ҳосили боранҷ парвардаи хешро то пағаи охирин ҷамъоварӣ намуда аз иҷрои дурнамои базимашон буда бо сарбуландӣ бароянд. хонумруди ниёзӣ ғайрушои мардон намозали эргаш барои барномаи ахбор аз ноҳияи ҷайҳун.